салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ ки дар пахши мустақим тақдиматон мешавад. имрӯз 23 январ атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. видео бо муҷрони фавтида аъзои як хонаводаро ки дар пайи фалокате дар Русия ҳалок шуданд дар Исфара ба хок супориданд. боз 2 соли дигар бемева мемонем. кишоварзони тоҷик аз зимистони гарму камбориш нигаронанд. гул мекунанд, баъд ягон барф меборад ё ки бо ягон хунукӣ мекунад, хунук мезанад. ва ҷоми осиё дар қатар футболбозони мунтахаби тоҷикистон мегӯянд пирӯзӣ бар Лубнон оғози кор аст. ما نشان دادیم که میتونیم بازی کرده با هر یک تیمی که در اینجا هستند و ما از خود باوری داریم. имрӯз чаҳоррӯзви як оиларо ки дар пайи нафасгир шудан аз ҳавои олуда бо моноксиди карбон дар шаҳри Ростови Русия фавтида буданд, дар Исфараи Тоҷикистон ба хок супурданд. ҳамаи инҳо зодагони деҳаи гулистони ҷамоати Кулканди ҳамин шаҳр буданд. аммо дар пайи он ҳодиса ки шаби 17 январ рух дод, келини хонадон ҳам шоми гузашта дар бемористон фавтида аст. ҷасади ӯро қарор аст имшаб ба Тоҷикистон биёранд. дар Русия ки мизбони асосии муҷрони кори тоҷик аст, солона садҳо нафар дар ҳодисаву тасодуфҳои гуногун ба ҳалокат мерасанд. хабари дигари мо низ марбут ба шимоли Тоҷикистон ва боздошти мансабдори баландпояи вилояти Суғд аст. Лоиқ Қурунзода сардори шӯъбаи агентии хизмати давлатии назди президенти Тоҷикистон як моҳ боз дар боздошт қарор дорад. ӯ аз рӯи 2 банди қонуни ҷиноӣ гумонбар мешавад. пайвандонаш мегӯянд иддао беасос аст. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин мавзӯъ ҷузъиёти бештар медиҳад. лоиқ Урунзода сардори шӯъбаи агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо гумони содир кардани ҷиноят аз рӯи моддаҳои сохтакории хизматӣ, тайёрӣ ба ҷиноят ё сӯйқасди ҷиноят ва ғайриқонунӣ додани қитъаи замин як моҳ боз дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Хуҷанд нигаҳдорӣ мешавад. ин гумонҳоро нисбати ӯ муфаттишони додистони вилояти Суғд таҳқиқ мекунанд ва қарори ба ҳабси пешакӣ гирифтани Урунзодаро додгоҳи шаҳри Хуҷанд содир кардааст. як нусхаи қарор ба дасти радиои Озодӣ ҳам расид ва дар он сухан аз эҳтимоли дахолат кардани лоиқ Урунзода ба ҷудо кардани қитъаи замин барои сохтмони биноҳои баландошона аз ҳудуди як мактаби ронандагии шаҳри Хуҷанд меравад. дар маълумоти расмӣ гуфта шудааст ки лоиқ Урунзода 40 сол дошта соҳиби 6 фарзанд аст. наздикони Урунзода бо пешниҳоди чанде аз далелҳо ба бегуноҳии ӯ исрор меварзанд ва талаб доранд ки таҳқиқи ин қазияро Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, Рустами Эмомалӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олӣ ва Юсуф Раҳмон додистони кул зери назорат гиранд. вобаста ба масъалаи тақсимот ё соҳиб шудан ба қитъаи замини иншоот бунёдкунанда ҷиноят содир кардани мансабдорон гапи нав нест. дар гузашта ба ҷавобгарӣ кашидани даҳҳо мансабдорони мақомоти маҳалливу масъулони идораҳои замин маълумоту мақолаҳо нашр гардида буд. аммо бори аввал аст ки як сардори ниҳоди аз чунин салоҳият дур гумонбар эълом мешавад ва боздошт мекардад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. дӯстони азиз, ин гузоришро дар шакли муфассал метавонед дар вебсайти мо ва ҳамин канали Озодӣ видео дар YouTube бубинед. ман барномаро идома медиҳам. баръакси интизори деҳқонон, зимистони имсола дар Тоҷикистон камбориш омада хатари нагирифтани ҳосили дилхоҳро бештар кардааст. мутахассисони соҳа бар инанд ки бо назардошти тағйирёбии иқлим бояд чораҳои пешгирикунанда андешида шавад. дар вазорати кишоварзӣ иддао доранд ки дар ин самт аллакай даст ба кор шуданд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло дар бораи ташвиши деҳқонону пешгӯии обу ҳавошиносон гузориш медиҳанд. ин деҳқони тоҷикро нарму камбориш омадани зимистони имсола нигарон кардааст. вай мегӯяд аз мухчабандии дарахтони мевагии боғаш дар ҳарос аст. ҳамин хеле давом ёфтан гирад. агар ман ҳамин дарахтҳои мисол зуд барг мекардагӣ, гул мекардагӣ, яъне масалан бодом, шафтолу, зардолу, олу, ҳамин хеле дарахтҳо ҳушёр мешаванд, бедор мешаванд. дар натиҷаи пумчаккунӣ мисол ки гул мекунанд, баъд ягон барф меборад ё ки бо ягон хунукӣ мекунад, хунук мезанад. бо 1 сол 2 соли дига бо бемева мемонад. ҳамин ҳодиса солҳои гузашта шудагӣ буд. боғи Сайдалӣ Сафаров дар шаҳри Ҳисор 1 гектарро ташкил медиҳад. он манбаи даромади хонадони ӯ буда солона даҳҳо ҳазор сомонӣ фоида меорад.
вале нишона ё шугунҳое ба ин боғдор мегӯянд ки шояд имсол ҳосили дилхоҳ нагирад. ба ғайр аз хатари сармо, бо таъсири нармии зимистон ҳашароти зараррасон зиёд шуда ба ҳосил зарба хоҳанд зад. баъзе мутахассисони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳанд ки деҳқонон ҷои ноумед шудан аз чораҳои пешгирикунанда кор гиранд. барои пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо агар заминҳое ки дар он ҷо боғҳои дарахтони мевадиҳанда ва тоғҷо бунда шуда бошанд обёрӣ кардан, обёрии захиравӣ пешгирӣ карда метавонед бо моҳлати 10 рӯз 15 рӯз моҳлати гул кардани дарахтони мевадиҳандаро каме бахшӣ парсоем. вале на ҳама боғдорону деҳқонон барои пешгирии чунин вазъ дастрасӣ ба оби кофӣ доранд. ҳанӯ платина гуфтаним боло ба дорем, платин оба бисёртар маҳкам мекунанд, об гирифтан наметавонем. кам об, захираи об кам, кори карда кам да, ҳаракат кардан дар кор ки об таъмин кунанд. хотя би ам оба лағат кунем ки дарахтҳо хушор нашавад, мева нақ шавад, ҳамин мардум деҳқониш ҳамин рои мева. дар вазорати кишоварзии тоҷикистон гуфтанд аз мушкили деҳқонон огоҳанд ва барои расидагӣ ба он олимону коршиносони соҳа ба минтақаҳо сафарбар шуданд. дар ин ниҳод таъкид карданд ки сари таҳияи барномае даст ба кор шуданд ки масъалаи дастрасӣ ба обу фароҳам овардани дигар шароитро барои рушди кори деҳқонон фаро мегирад. феълан дар шаҳри душанбе ҳарорати ҳаво 15 дараҷа гарм аст, вале дар минтақаҳои дигар метавонад фарқ кунад. тағйири иқлим дар солҳои гузашта низ сабаби камосилӣ ва афзоиши нархи баъзе меваҳо гардидааст. аз он ҷо ки аксари аҳолии тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунад ва машғули кишоварзист, ин ҳолат ба вазъи молии миллионҳо нафар метавонад таъсир гузорад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. барномаро идома медиҳам. дар сӯхтори бозори либосфурӯшии кирови шаҳри Самараи Русия теъдоде аз тоҷирони тоҷик зарар диданд. суби рӯзи 22 январ қисмати либосфурӯшии бозори Самара оташ гирифт ва ба гуфтаи шоҳидон 5 соат оташро натавонистанд хомӯш кунанд. дар ин бозори бузург садҳо шаҳрванди Тоҷикистон тиҷорат доранд. шумораи дақиқи зарардидагон ҳанӯз ҳисоб нашудааст. як соҳибкор дар ин бозор имрӯз дар суҳбат бо радиозодӣ шумораи тоҷирони тоҷикро 10 нафар гуфт. ба қавли ӯ аз ҳама бештар Маҳфузулло Саидов тоҷири тоҷик зарар дидааст. ӯ дар ин сӯхтор дар ҳаҷми 3 миллион рубл молашро аз даст додааст. хадамоти оташнишонии Самара низ гуфтааст хомӯш кардани оташ дар бозор осон набуд. достони вилояти Самара нисбат ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. мақомот гуфтанд сӯхтор аз истифодаи нодурусти васоили барқӣ рух додааст. дирӯз дар бозии ҳалкунандаи ҷоми Осиё дастаи мунтахаби Тоҷикистон Лубнонро шикаст дода роҳашро барои бозиҳои даври баъдӣ боз намуд. қуввоозмоии дирӯза хеле душвор буд, вале футболбозони тоҷик ибтидо бозиро баробар намуда сипас рақибро шикаст доданд. ҷузъиёт дар гузориши Хиромон Бахозода ки бо кӯмаки ҳамкорамон аз бахши ӯзбекии радиои Озодӣ Уламбек Асаналиев таҳия шудааст. шоми 22 январ дар қувваозмоии ниҳоии гурӯҳи А мунтахаби футболи Тоҷикистон бо ҳисоби 2-1 Лубнонро мағлуб намуда ба даври 8-1 ниҳоии ҷоми Осиё ки дар Қатар ҷараён дорад роҳ хат гирифт. дар ин бозӣ футболбозони лубнонӣ аввалин шуда ба дарвозаи Тоҷикистон гол заданд, вале варзишгарони тоҷик тавонистанд ки бо 2 голи ҷавобӣ қувваозмоии муҳимтаринро бо пирӯзӣ ба анҷом расонанд. бозӣ хеле душвор буд. вақте ки мо гол сар додем ҳаракат кардем ки якдигарро дастгирӣ кунем ва то охиша бозӣ кунем. дар охир муваффақ шудем ва тонистем ғалаба кунем. дар нишасти матбуотӣ баъди бозӣ сармураббии мунтахаби Тоҷикистон Петр Шегирд ҳам ба иродаи футболбозони зердасташ баҳои баланд дод. мардуми Тоҷикистон мубориз аст. ин варзишгарон то лаҳзаи охирин мубориза мебаранд. ман пеш аз бозӣ ба онҳо гуфтам ки бозӣ аз 106 та
تا 107 دقیقه دوام میکنند. زیرا این قوه آزمایی نباید متوقف شود. ما باید پیروز شویم، ما نباید سراسیمه شویم. تمرکز را از دست ندهید. پرینسیپی یا همه یا هیچ قبول نیست. گفتم که بیایید بازی هجوم خود را پیش بریم. جریان قوه آزمایی را زیر نظارت داشته باشیم. سپاس از بازیگران که تا آخر به دستورم گوش دادند. петр шегирд афзуд ки футболбозони мунтахаби тоҷикистон имшаб пирӯзиро ҷашн мегиранд, вале аз пагоҳ яъне 23 январ омодагиҳо ба даври 8-1 ниҳоӣ шурӯъ мешавад ки дар он дастаи суст нест ва касе ҳаққи хато кардан надорад. هر دفعه وقتی آنها گل میزدند آنها بالای من جهید مرا به آغوش میگیرند. نمیدانم چرا. باید به آنها در تمرین یادآور شوم که انرژی زیاد دارند. در هر صورت نمیدانم چی کار کنم. در اینجا نماینده فدراسیون فوتبال قطر کشور میزبان به ما کمک میرساند. نامش البر است. او در یگان جای عینکم را تعمیر خواهد کرد. من اطمینان دارم که فدراسیون فوتبال قطر و البر مشکل را حل میکنند. البر ما را میشنوی؟ به من عینک نو لازم است. дар ҷараёни бозии тоҷикистону лубнон шумори ҳаводорони лубнон зоҳиран ба қадри қобили мулоҳиза бештар буд, вале пуштибонии ҳаводорони дастаи тоҷикистон ҳам эҳсос мешуд. мо аз шаҳри сочи омадем ба инҷо. мо мухлиси тоҷикистон ҳастем. мехоҳем ки имрӯз дастаи мо ғалаба кунад. тоҷикистон ба пеш. мо боварӣ дорем ки команди тоҷикистон ғолиб мебарояд, ба ҳисоби 2-0 мебурад. Вы откуда? С Казахстана. С Казахстана? Да. Но пришли поболеть за соседей, да? Да. Как вам игра? Супер! Жалко, что гол не засчитали. Очень радовались, когда забили. Надеюсь, что будет еще гол, и не один, и мы победим. Ура! Вот я вижу, у вас форма таджикской команды даже. Да, это мое имя. من خیلی از این شد هستی که دستای ما با گروه دیم گذاشته، از این بینیت من شد هستم و من بینیت از این افتخار میکنم که وطنی من در اینجا آسیا اشتراک کرد. Нет, я знала, что мы выиграем. Таджикистан, Таджикистан, Бапеш, мы лучшие, мы лучшие. дар байни коршиносони футбол сару садо зиёд аст ки ҳунарнамоии таъсирбахши футболбозони тоҷикистон таваҷҷӯҳи дастаҳои маъруфи осиёву аврупоро ҷалб намудааст ва шояд баъди ҷоми осиё бисёриҳо ба клубҳои номдори хориҷӣ даъват шаванд. дар ин бора дарвозабони тоҷикистон рустам ятимов ки ба ақидаи скаутҳо гаронтарин варзишгари ин даста аст чунин посух дод. Ну, сейчас, если честно, я вообще не думаю. درباره نقشه‌های آینده فکر نمی‌کنم. حالا من با دسته استقلال شرطنامه دارم که یک سال دیگر ادامه می‌کند. حاضر هم فکر و توجهم به منتخب تاجیکستان است. می‌خواهم در این مسابقه بهتر هنرنمایی کنم و مثل دیگر اعضای دسته ناممان را در تاریخ فوتبال تاجیکستان ба эҳтимоли зиёд дар даври 8-1 ниҳоии тоҷикистон бо мунтахаби имороти муттаҳидаи араб рӯбарӯ мешавад. муҳофизатгари тоҷик зоир ҷурабоев мегӯяд ин даста барои онҳо ошно аст. тими имороти муттаҳидаи араб мо як бор дар аввали сол ва ё бозии рафиқона анҷом додем ва дар абудаби 0-0 кардем. тими бад нест, аммо мо нишон додем ки метавонем бозӣ карда бо ҳар як тиме ки дар ин ҷо ҳастанд ва мо аз худ боварӣ дорем. хуб мунтазири мушаххас шудани рақиби навбатии дастаи тоҷикистон хоҳем буд. хабарнигори бахши узбекии радиои озодӣ уланбек асаналиев дар қатар рақобатҳои ҷоми осиёро пайгирӣ дорад ва дар барномаҳои оянда гузоришҳо аз ин мусобиқа пешкаш хоҳад шуд. ҳамон гуна ки ҳамкорам хиромон бақозода гуфт, мо бозии футболбозони тоҷикро пайгирӣ хоҳем кард, аммо барномаи ахбори озодиро инҷо ба поён мебарем. ташаккури беандоза ба якояки шумо барои ҳамроҳӣ ва азон хабарҳои бештарро чун ҳамеша метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. ҳамчунин саҳифаҳои радиои озодӣ дар фейсбуку, инстаграм ва тиктоку одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. агар хабар ва ё аксу наворӣ доред бароямон фиристед. то дидори навбатӣ худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.